оё Tajik Air барои сабукии муҳоҷирон дар оянда ягон нақшаҳое дорад? нақшаҳои мо ҳамин ки кӯдакҳои то 5 солара мо билетшона бесплатно кардагем. барои мурда мешавад хеле груз 200 мегем. уже 10 сол зиёд шуд ки бепул рӯй мекунем. мо ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи Голос Мигрант мебошад ва мо имрӯз дар аэропорт Домодедово ҳастем ба хотири ёфтани бартариятҳои авиакомпанияҳо ки ба муҳоҷирон сабукиҳо меоварад. мо ба ҳамин Домодедов омадем ва хостем ки маълум намоем ки дар кадом авиакомпания кадом намуди бартариятҳо аст ки ба муҳоҷирон яъне сабукӣ меорад. ин бартариятҳо дар як авиакомпания дигар хел асту дар дигараш тамоман дигар хел аст. ва ҳоло мо бошад бо яке аз намояндаҳои ширкати Tajik Air ки тӯли чандин солҳо аст ки дар хизмати муҳоҷирони тоҷик аст, бо яке аз намояндаҳои онҳо ҳамсӯҳбат мешавем ва аз ӯ суол мекунем ки чӣ бартариятҳо дорад ки шояд шумо намедонед ва огаҳӣ пайдо кунед. дӯстони азиз, наворро ҳатман тамошо кунед. шояд дар давоми навор ба як саволҳое ки дар сари шумо ҳаст ва он саволҳое ки ҳазор ба ман равон карда будед, ба саволҳоятон ҷавоб пайдо мекунед. خب دوستان عزیز، ما اکنون حالا با حلیموف نرزالله کی نماینده Tajik Air شرکت Tajik Air در مسکو در ایرپورت Домодедов است و اون کس هم صحبت میشویم و یک چند سوال هایی که شما زیاد با ما پیشنهاد میکردید با اکای نرزالله میدیم و شما باشید با سوال های خوب جواب بگیرید. خب اکای نرزالله بسیار شما تشکر میگوییم که راضی شده و با ما وقت جدا کردید. بسیار تشکر میگوییم شما رو. میگفتید که چی бартариятҳое ҳаст дар ширкати Tajik Air ки дар дигар ширкатҳо ё дида намешавад ё ки кам дида мешаванд? хулоса чӣ бартариятҳое ҳаст ки ба муҳоҷирон сабукӣ меорад? мо барои миллат, барои тоҷикҳо бисёр чизҳое кардагем ки дар дигар компаниё хеле ранги компания мо ки компания давлатӣ аст. мо барои тоҷикҳо, барои муҳоҷирон, барои нами занакҳо, гӯдакдорҳо отдельный калидор кардагем, беочерад мегзаранд. дар регистратсиям, дар посадкам. баъд гӯдакҳои то 5 солара мо билетшона бесплатно кардагем ки ами гӯдакдорҳо азоб накашанд, гӯдакҳошон бетонанд то 5 сола бесплатно раванд билеташон. бо хай мо багаж монаки мо равгим ҳамо 20 кило палош на 5 килое ки мо ҳамо гӯдакдорое ки ягон питани барои калчон мегиранд гӯдакдорҳо, мо метавонем ба ёра ёрдам кунем. ҳисоб намешавад, ҳисоб намешавад, пул гирифта намешавад. ҳаки мо агу питани гӯдакае ки ягон қадиш то самолёта дорад ва шир дорад, ягон чӣ дорад, мо ҳама ёра ба назар мегирем, ҳамаша нигоҳ мекунем ки ягон то дуруни самолёта ҳама гӯдакҳоро бани химо бурда ҷобаҷо мекунем, мешунем. гӯдакҳое ки ай 5 сола то 12 сола билетшон уже 50% мешавад. ай 12 сола баъд боло уже билетшон 100% мешавад. калонсол ҳисоб карда шуда як нархи пурра ҳисоб карда мешавад, яъне беҳтарин. хуб, яке аз ҳодисаҳое ки дар Москва хусусан дар дигар шаҳрҳои Русия ҳам рух медиҳад ин аст ки баъзе муҳоҷирон ба фалокат дучор шудаву яъне ки мефавтанд ва барои бурдани ин маитон ба Тоҷикистон ширкатҳои русӣ албатта маълум аст ки пул мегиранд. мегуфтед ки шумо дар ин ҳолатҳо чӣ пешниҳод мекунед ба соҳибони ҳамон маитҳо? мо барои майбо, барои мурда мешавад хеле груз 200 мегем. уже ягон қариб 10 сол шид, ба ҳафти 10 сол шид муҳоҷиро ягон ҳодиса шавад барои Тоҷикистон роҳӣ кардан бурдан. мо ҳамаша бесплатно таъин кардагем ки мо ҳамҷа як мактуб мегиранд, мебаранд дар ҳамон терминали грузовой мегем, ҳамҷа мебаранд, завод мекунанд грузшона бесплатно. чанди уже 10 сол зиёд шуд ки бепул рӯй мекунем. мо акай Назрулло, мебахшед, мегуфтед ки ҳамин Tajik Air аз душанбе ба Москва ё ки аз Москва ба душанбе рейсҳояш дар як рӯз чанд бор аст ё ин ки дар як ҳафта чанд бор аст? Tajik Air уже чандин солае ки ҳар рӯз рейс дорем, ҳар шаб соати 11:10, рӯзои шанбе соати 10 шаб, рӯзои шанбе чоршанбе 10 шаб, рӯзои дигар рӯзҳо соати 23:10 ҳар рӯз рейс дорем аз Москва. аз Москва.
аз он тараф ҳам ҳамчунин ав тараф соати 7 бегонӣ ба вақти душанбе меояд. меояд иҷа 23:10 мо ба вақти Москва обратно намеравад. ҳол дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед акай назулло мегӯяд ки тифлони то 5 сола бе пул метавонанд ки ба Тоҷикистон ҳамроҳи падару модарашон бираванд ва ҳамчунин шумо агар худо нишон надиҳад ки ягон маит доред як касе аз шиносои шумо мефавтад Таҷик Air бе пул инҳоро ба Тоҷикистон бурда мерасонад. ва мехостам аз акай назулло як суоли дигар бикунам ки оё Таҷик Air барои сабукии муҳоҷирон дар оянда ягон нақшаҳое дорад? нақшаҳои мо ҳамин ки Таҷик Air нақша дорад ки ба наздики самолётҳои калони нав барои хизматрасони Тоҷикистон барои чӣ баланд мекунем. Беҳтарин. ҳам нарх арзон мешавад барои муҳоҷирон, ҳам самолётҳои калон нав пайдо мешавад. Нарх арзон мешавад. бале самолёте ки нав шид калон омад бо ҳам нарх арзон мешавад. акай назулло ба шумо бор дигар ташаккур мегӯем ки вақти қимати худро ҷудо кардед дар ин ҷо регистратсия рафта истодааст. Азор аҳмад акаҷон вақти хоҳем мо ҳаминҷа да хизмат миллат да шумо майлаш нағз бошед акаҷон ташаккур ба шумо барори кор мехоҳем. Так, вы вылетаете в Душанбе, правильно? Так, норма провоз для ручной клади 5 килограмм. Для 11 килограмм нельзя. В вашем случае ее надо сдавать в багаж. мо тамхелем ки мо пассажира то охира ждат мекунем бо мо ягон 10-15 минут посадка регистрация продлить мекунем ки ҳам ягон бечора мондаги ягон раҳ дар хирож квартираш сдават мекунам мия билет мехара мия ки пет накунага бечора гиря карда рамҷа мешава мо ждат мекунем то последний пассажира мегирем шумо як компания дигар бигем уралский сибирский ва ё пассажира ҳамо ва ё бигем тош на тош ҳам чуна маҳкам мекунам посадка ҳамо бигем ҳам 10 кас намераса 15 кас намераса мегирам маҳкам мекунам самода сар метавам пара меравам мо хелаки мо дигар наметонем мо компания давлатӣ ҳастем единственный гами халқ ҳамо нахӯрем дигар компания намехӯрем мо ҳамара ждат мекунем мо ҳамара ҷобаҷон ки самода мебарем мера худ 15 минут вақти мо ҳам меравад ки мо ҳам хидмат мекунем ки пассажиро мо давом мекунем ҳама агар як рӯз дар пробкаямона барқ хандикиёда чиқадар ҳам маҳкам меша пробка мо даже регистратсия продлит мекунем 15 минут ки ҳамо пассажиро биёянд ждат кунем ки бигирзаронемшон бисёрош бечоро як рӯз дигар раи областҳо меянд аҷо меянд спед намекунам мо ждат мекунем бигиремшон ки як рӯз мегам мо квартирама супоридем ки билет харидем хона рафтем дигар ҷои истода надорем мо маҷбурем ки ждат кунем баъдешо дар посадка ё ки паспортни контрол да бисёр вақт гудакдорора ва ё долга проверка мекунанд чӣ мекунанд мо ждат мекунем пассажиромона ҳамаша паспортни контрол ҳам ҷамъ мекунем химо мебарем дар самолёт мешинем. беҳтарин аст беҳтарин. дӯстони азиз ба ҳамин моҳи наворо ба охир мерасонем то ҷое тавонистем аз бартариятҳои ширкати Таҷик Air шуморо огоҳ намудем аз хизматрасониҳояшон. агар навори мо барои шумо маъқул шудагӣ бошад ҳатман лайкро зер кунед ва шумо ҳам як хизмати худро барои муҳоҷирон бикунед. ин хизмати шумо чунин аст ки ин наворо ба ҳамаи ёру дӯстони худ ба ёруну дӯстони худ паҳн намоед. хуб дӯстони азиз интихоб дар дасти шумост. мо бошем барои шумо якчанд сабукиҳоро нишон додем. хайр дӯстони азиз.